Ассалому алайкум дӯстони азиз. агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, шумо аз границаи Қазоқистон гузаштан мехоҳед? марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. Суроға метро Водный стадион. Роҳи сафед. Ой! Ма далави об, кӯдак дар пеши молу гов. Ту боша рӯзи дароз хом. No, бисёр накушов. Бира бимон ов, иҷа биё гов. аз мабирамону об нишон метим гова. Монди ова. Кӯи зани ма интернет чӣ биёва? Хабари рӯз аз Азия Плюс. Кале ку Азия Плюса хабарша бугӯ чия? Ҳе мардак. Ай ҳамин рӯз пас ҳуқуқи зану мард баробар аст. Чӣ? Мисол корҳои хонаро тақсим мекунем. Ман розӣ. Ту авқот мепазӣ ман мехӯрам. Ту пасуда мешӣ ва дам мегирӣ. Фаҳмо? Мардак ман розӣ. Оча ота. Авай бача биё. Биё бача. Ва алайкум салом бачаҷон. Ачкара не ачкара. Биё бачаҷон. Земилята бача. Има мегӯ чида хона торика чхилаку. Нав гирифтум бача да ҳама чӣ мезебохи. Бача нозани дунёя ёхи. Ихшроя? Нав гирифтум ша ачки гирифтум. Иҷа да мон ранг ёки. Чино шолхан боришидам. Ҳоз ман бошин. Ина мошинчома ёфтум оча. Ина таёфтум. Айтаги сандиқ ёфтум кадом гирифта ва фикрам муш бурдага. Ина балоноша хурдай муш. Мошинчор ясмо бачам да куҷо будӣ? Ма дар оғул. Дар оғул? Дар оғул чӣ кор мекардӣ? Охи оча ота. Оча ман як чиро нафаҳмидам. Чиро нафаҳмидӣ? Чида як гомон саб сурхай, як гоҳи дигамон сиёҳай хеле серьёзный. Бачаи содаи о гоҳи сирхӯш модая, яъне ки арӯз. О гоҳи сиёш нарай, яъне ки шуша. Шуш арӯз, шуш арӯз, арӯз шуш. Ота. Ва чида дита пишак дорем, ҳар ду сиёҳай, яташ майдака, яташ калонай. Она гуфтум бачаҷон ку. О пишаки майдакиш арӯсай, пишаки калони шу. Яъне ки дар дунё чӣ махлуқи ҷондоре ки ҳаст, ҳамаш арӯс дорад. Ва чида ҳамаи чи арӯс доштаи ма арӯс надорум чида аркарус. Бачаҷон, оли ту майдаи калон шав, тирам арӯс меёвӣ? Ки? Рост мега очад, оли калон шав ба арӯс мебачад. Не, ман арӯс мегӯм, ман арӯс меёвӣ, ман арӯс мегӯм. Башаҷон, оли ту майдаи барои арӯса майдаи. Не, охи, ола гов арӯс дора кадику, пишак арӯс дора, шумо доре, ман чи ман одами ҷондорум ку, ман одам ҷондорум, ман чида арӯс надорум, ман арӯс таркора. Та арӯса чикор мекунӣ бачам? Чикор мекунам? Ика одама арӯса чикор мекунанд? Уна гов ку арӯс дора, пишак арӯс дора, арӯса мефурӯшам, зан мегирам. Ва ота, ягонҷо тон дар дора тинҷиай? Не, ягонҷо дар надора бача, ман 100%ум. О 100% ки боша, о барои чи ҳама доруҳоро тор ба тор хӯрдесте? Бачаҷоне, охи доруҳоро пага суроғшон мегузаранд, мегӯм бо яке ҳайф нашаванд.